кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд бахшида ба рӯзи дониш ба 60 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ки ятим ва нимятиманд лавозимоти хонишро тақдим намуд. Ин аксияи хайриявӣ дар як ҷамъомади ҳизб гузаронида шуда, дар он раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд Исмоилзода Зуфар Муртазохон ва раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Малик Исломи Наим иштирок намуданд. Зуфар Исмоилзода дар баромади худ қайд намуд ки кӯдакони ятиму бепарастор ҳамеша таҳти ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, дар ҳар сафари худ президенти кишвар ба ин қишри ҷомеа тӯҳфаҳои арзандаро тақдим менамоянд. аксияи навбатии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар партави дастуру супоришҳои пешвои миллат баргузор гардид. امروز چهاربینی که بخشیده به روز خانیش برای دستگیری نمودن قشرهای نیازمند جامعه برای اون کودکان یتیم و یتیم کو که با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر خوجند اکسیه نور معرفت گذرانیده شده ایستاده است. این اکسیه برای دستگیری نمودن قشرهای نیازمند جامعه می باشد. همه ساله از طرف کمیته اجرایی شهر خوجند برای کودکان یتیم و یتیم کل لوازمات‌های خانش و برای آغاز تحصیل خانشی نو تقسیم کرده می شود. дар шаҳри Хуҷанд 70 нафар кӯдакони ятиму бепарастор зиндагонӣ менамоянд ки ҳамешагӣ зери назорати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят мебошанд. дар ҳамаи иду айём онҳо аёдат гардида маводҳои моддиву хӯрокат дастрасии онҳо мегардад. ҳамчунин бо дастгирии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳамаи кӯдакони ятиму нимятим дар таътили тобистона барои истироҳат ба урдугоҳҳои беҳтарини вилоят ҷалб мегарданд. Мадина Шарипова айни замон парастори 4 наберааш асту аз иқдоме ки кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ташкил намуд хурсанд аст. ман парастори 4 нафар фарзандам ҳастам. аз соли 2015 ман онҳоро парастори менамоям. аз ҳама калонияш донишҷои курси дуюм мебошад. дуюмаш синфи 9, 6 ва охиринаш синфи 4 аст. дар ҳар як иду айём мо ҳам ёрии моддӣ ва ҳам ёрии маънавиро соҳиб ҳастем. миннатдории худро аз таҳти дил баён менамоем. боиси қайд аст ки ин якумин аксияи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд набуда, ҳамасола бахшида ба рӯзи дониш барои хонандагони ятиму нимятими муассисаҳои таълимии миқёси шаҳри Хуҷанд лавозимоти мактабиро тақдим менамояд.